дӯстони азизи ман хуш омаден. Ҳама каса ба канали ма, подписчикои нав, подписчикои пешчина, ҳама каса хуш омаден ба канали Мама Лайф. Дӯстони азиз, субҳонаи ман ҳамихел тахбирён кардам ва абеда ҳамихел мантӯи бениҳоят болаззат, мантӯи гӯшти кардам. духтаро, тарзи тайёркуниш беҳад дар канали ма бисёрай. Хамирш дар обу орду намак, дигар ҳичи андохтагӣ нестам. Хамирша сахти, баъд шӯрен ҳамихе бисёр дам метиҳен хамиртона. Агар средни бишӯрен духтаро, тезтар рӯ мегира, тунук мекунен. Ҳамин ду вариант дора. Агар ба ҳазир бошен, барвақттар камта сахтарак бишӯрен. Хамира ман средни гирифтам, тез тайёр кардам, барое ки вақти бисёр надоштам. духтаро, тайёр шуд мантӯи болаззат. Шумоам тайёр кунен. Як мотиватсия шумода ирӯз идея. духтаро, саломат бошен ки бо мо ҳастен. Раҳмат барои комментариҳои бениҳоят хубе ки дар навори пешина буд. Саломат бошен. занҳои азиз, касе мехоҳад ки дар хона нишаста маош гира ҳар моҳа аз $1000 боло, ба номерои ҳами хоҳарак муроҷиат кунен. ватсап доранд, ҳамааш моро ба кор қабул мекунанд. аввал регистратсия мекунен духтаро, шуморо ҳамин кора меомӯзонанд. ҳамаш бесплатния, мефаҳмонанд тарзи коркуния, чӣ хел кор кардан дар кор, бо чӣ линия чӣ хел мешавад. аввал шумо ёд гирен, обучениеро гузарен, баъд кора шурӯъ кунен. кор беҳад осонай. дар инҷа структура месозен, танҳо 2 одам мебиёрен. хариду фурӯши бисёр надора. шумо як маротиба дар 6 моҳ харид мекунен, тамом кора сар мекунен. духтаро, чиш зурае ки вақти муайян надора. любое время шумо бекор шуден, кортона пеш мебарен. баъд наставники зурам боша, шуморо ёрдам куна, ҳамроҳш пеш бара. ирам беҳтаринае ки анамин наставник, беҳтарин наставник барои шумо кӯмак мерасона. ҳамроҳи якдигар кор мекунен. группашон активния, беҳад группаи зурае. духтарако, дер накунен, маошоро аллакай ина гирифтестиян. ба наздикӣ дар тоҷикистон кушода мешавад. то вақта шумо аллакай тайёр бошен, маошотона дар тоҷикистон бошен, дар офис кор карда маошотона ҳар моҳ мегирен. дар дигар давлат ҳам бошен, кор карда метонен. тӯли 12 сол мешавад ки ин ширкат дар ҷаҳон номери 1 рафтаистае, фаъол рафтаистае. духтаро, иҷода шумо як бор маҳсулотоша, ҳамаи чизоша муроҷиат кунен, фаҳмонантон ку шумо худтон ҳавастон мекунед, ҳамин кора мекунед, барое ки маҳсулотош ҳамаш чизои даркорие, барои саломатӣ, барои харобшавӣ, барои дарди меъда, руда, ҳамаш дастае. касали қандам ҳастае духтаро, барои мӯи сара нарезондан дорво ҳастае. муроҷиат кунен, кора сар кунен духтаро. духтаро, бегаҳ шуд, шом шуд, ҳамихел ҳавасам кард я магазини релакс бирам тамошо. фақат тамошо кунӣ мерам, ба ҳарчи мехарам. ҳамихел айда занак чӣ хелай ҳавас дора. пасудада мардака гуфтам, биё бирем магазини релакс. ина хистем рафтистем. бегаҳ соати ҳами 6 и видео динангие духтаро. рафтем магазини релакс. ина раҳша ки шумо бисёр мепурсиден кадом тарафтай. ман гуфтам барои подписчиком я навор кунам. адреси аниқша 112 микрорайон дар ҷойгир астай. ҳамин магазини релакс тарафи масҷиди меҳкалон. ай масҷиди меҳкалон камтар дига поён меравем, сразу раҳ да маълумай магазини дуэтажа. духтаро, магазини калонай, дуюм этаж, ҳамаш пасудаҳай, якум этаж чияй продуктовый магазин. некин продукташам арзон буда. динама сравниват кардам нархора. продукташам арзон. ина масҷиди меҳкалон духтаро, ина масҷиди калони хушрӯ. ҳозир ман ҳамашам хел то охирша навор кардам ки шумода қин нашава. шумоам ранг мея тамошо равем, баъд харид кунед. ҳамихел магазини пасуда ки ҷойда набоша, ман бояд як равам бинам, ягон чизи интересне боша, барои худам харид мекунам. ҳамин чизои необычне мада маъқулай пасудое ки хушрӯ боша. ина масҷида диден, мегарден, ина михел камтарак меравен, магазин аллакай маълум мешае ҳамиҷа. ин видео монда ҳам пухтапаз астае духтаро, ҳам магазин барои шумо камтар навор кардам ки тамошо кунен. ӯ дафъа камтарак буд навораш, хоҳиш кардем ки бисёртар мекарден, маъқул шуд магазин. ина магазине ки дидестен, ина магазинай. ина магазинай дуэтажаи магазини калони хушрӯай. ман дуюм бор омадистам ҳамин магазин духтаро. ина релакс. якум этаж продуктовия, ҳамаи чизои хӯрокаҳай. дуюм фақат пасуда ва ҳама битаваи техникае ки хали
барои ҳамин хона дар кора. ҳамроҳи ма бошен дӯстони азиз, нарх навоша ҳамаи чиша нишонтон метиҳам. духтарои наи магазини релакс даём. Инаи чиро дидам. Маска монака. Ай зард ма гирифтагӣ будам, ҳам қан нафоридам. Свет шаҳр боре мебинам, намефорам. Ози инаиро дидам. Инаи зардаш, инаи тагш чӯб боре кудиш форидам. Шам хушроак нежный сафедакш ё 35 сомонӣ релакс да нишон додам ку чихел адресш ки ҷай. Ҷа ҳамаи чӣ дора ина бинен. Эне хали ма гирифтам ку жидки мела иҷа 35 сомон. Қати губкаша камтар дига намудай. Ҳамаи чӣ ҳаста инҷа. Баъд иҷа эне халиё дора барои жидки мела. Ё я намудушку сенсорния. Эне хали гирифтам ма, ине халиам дора. Пакет монагул ёра ма ҳамаша ҷобаҷо кунам ба нишонтон метиҳам. Инаи намуд. Сафедницаоян ё. Иҷа инам хи чизакои хушрӯ дора духтаро. Ҳамаи чизаи необычни барои кухня. Ина ёша фаҳмиден барои чӣ ина дардакашон мекунен агон чӣ меёмед средства. Ини хали набор ва ё дора полка. Ини хали набор барои ванна. Ҳамаи чизаш розви, сафед, сабз, ча намуд. Наи жидки мела собун монагам хали пластмассиян. 150. Баъд ин иҷа буд медонед чӣ доран? Ёш барои ваннаи ҳама жидки мела гирак буда. Не набор. Ёш собун монак. Иҷа шавам хали чизои вай. Барои кухня. иҷа не адели контейнерай духтаро, вале нархоша мепурсен, иҷара нарх нестай, бисёр чизошта ина ёштай. Ина я донаш 17 сомон. Ини хали контейнерои вай. Органайзере кришкадор. 17 сомонӣ буда, иш 21 сомон. Ина бологиёшта нест дига нарх. Баъд ина ёда нест, ёра намедони, мепурси файруд мекунӣ. Ё барои билёяй, барои ваннадай. Ё чиркштай ёра ҷамъ мекунӣ либосора. Баъд хали одноразовый чизо дора, баъд барои холодильника духтаро. Ина яшик чӯҳои вай, майдаш 50 сом. Ина чизора мегири холодильник. Калонаш 78 сом. Калонаш. Гуфтам бё камтар подписчикам дам нишон тиём. Подписчикам тамошо кунанд. 35 сомон. Ина ёш. Ёш хушроак. Прозрачный ёш простой метова. Ина ёш фасонак. Баъд ха калонаса 165 сом буда. Неё. Мен иҷада удаф нишон додам ба духтаро, даётон боша. Адели ҳамаи чизои пластмасси нами. Бинен тамоми чиз аста. Не иҷадам. Вай контейнерои пластмасси. Примерно аз ягонша нархоша биёвум. Не хлебницаш 132 сом. Не. Нон монакаш. Не ёшна нестай духтаро, нарх мепурсен нест. Ягон дошта бинен нарх нест. духтарои наи қангиракаш конфетницаш 552 сомон. Инами. Ина. Иш 451 сом ёш пластмасса, не пластмасса. Ина ишави. Нави 500 иш 451 сом, уш 552 сом. Неюда нархо будай нархош. Иш 483 сом. Не, чай. Необычный. Иш тортница будай 380 сом. Шишаҳай, иш пластмассай, кришкаш. Вайна хали палима будай 552 сом. Қангиракойна 600 сом. Бисёр иҷа духтаро. Ина иша бинед чӣ хали 555 сом. И карусел боша. И карусел дай духтаро. То мехарад. Не намудам ҳаста. Ё чанд боша нархаш нест. Немева гираки ранги нима, просто вайш дига 575 сом. Шишаш дига хе сафед. Айма шишаш ни халияй. Хайна духтаро бо сафедошам ҳаста. Ина хали сафед. Ям нархш нест. Эне 250 сом будай духтаро бахшиш. Иҷода дегой. Ина набори дег. Biz man narxoша бинем менависем дар рӯи экран бар.
агар наёбам баъд наменависам ваъда кунам ки наёбам. айн инҷа ини хали чӣ дошта 180 сомон электрогрил навистагиай на война инам душастаиш нархш 300 сомон и комфорка буда ва плисос аста ина 700 сом ина 1050 сом ҳама чӣ дора ҷам 950 сом хали газовия чи комфорка 300 сом 620 сом евролюкс ина 1390 сом филипс самсунг нархш нест айнаш 910 сом бергамо айсуда боинам хали плита ва ёя дахтаро ҳамаи чи ҳастай дахтаро ина посудаҳош ина халиё дора ё ами штучни ами чантай бигири ина ебне як тарелкаш 85 сомон ина иш 73 сомон як тарелкаш иҷа вибрахтон мекунем мақсад чанд донае бигирем ҳамешава боини инам ду ҳастай ина 100 сомон ина 100 сом ина халиё будора ҳамашда нарх нест нешта ҳастай 156 сом сомон иш 203 сомон инаи лист боре ина баъд бо чира нишонтим духтаро осма нарх доро инаи 41 сомон инҷа айхтон вобастагӣ дора нархш 12 сомон як пиёлаш нами сафед 12 сомон да ина иш и чайникаш 77 сом иша нархш нест духтаро 24 сомон будай баъд ози бо нарх гуфтистам нархора ё инаи тарелкаҳош 11 сомон буда намедонам инаи майдаҳак бошад майда чай 35 сомон будай тарелкаи калонтарош ай ҳар нарха 60 сомон инаи аввални инҷа дабоини па чизои стекляни шишагӣ удаф камтар сёмка кардам памя надошт телефоном идаф памяча холӣ кардам баъд омадам гуфтам якбора чи худ ягон чи мегирим чиз ягон чи интересни махбул биём баъд шумодам навор мекунам нишон медиҳам инаи халиёш маҳқулам шуд дахтаро и 42 сомон будай инҷаш некини хали меги ки типа шикастагия неки дизайниш худшам хелай иҷа отдел инем хали баночкоҳояй бинен нами приправа гирака нами бинен тамоми намудини хали баночкоҳоро маста ё 72 сомон будай пурсидам оз нархша да иҷа витринада бисёр чизош нархош нестай ба мебиём мезанам аз ма хелум ки 18 сомонай ба мебиём мезанам мега 42 сомон ина тамошобинен ишам хушро хали мутный цветай необычный хали 72 сом калонакаш боини инамудо ҳастай бисёр айҷа кадоми наздикен душанбе даем биёин тамошо кунем чизош хушрӯ будай нав адел шовдав сёмка када будам айҷа ям фасон чизакош ина харид кардам духтаро инами нишон додагира гирифтам маҳқул шуд ҳам видиш богатин ки хеле нежняк баъд тарелка дидам ҳами хеле як ҷода тарелка дидам дар даруни магазин беҳа тарелкаш маҳқулам шуд кам мондагӣ буд худаш я 9 дона мондагӣ буд ман 6 донаша гирифтам 3 донаи дигаша чида нагирифтам ки хеле дефект доштак ҳар ҷо дефект доштак ами 6таша гирифтам барое ки кам мондай ҳам хушрувак ҳам қимат нест духтаро як донаш 15 сомон нами як тарелка 15 сомон лекин хушрӯ бинен ҳам хел дарунаш да матови ким чи хеле узор дора узорош нежне баъда маҳқул шуд тарелка на калонай на майда средняя 21 размериш ами 6 дона гирифтам баъд вай гирифтам ина хали
ида меша любой чимони духтаро. Ма ира барои конфетница гирифтам, ҳамин болои столда хеле ҳар намуд шоколад мемонам дар нушта. Меша ки шакар бигирӣ, ҳар чизаке ки дилат бихоҳа мегирӣ дар нушта. Махбул шуд. На, шишаш аҷоиб хушрӯ. Майдатаршам буду, майдаш хебо майдаи бад буд. Иҷода духтару як дӯсти азиз дина хоҳиш карда буданд дар видеои пешинаки ягон печенаке ки ба қолаб мебаранд барои фарзандо тайёр кунед. Ман ҳам хеле хостам тайёр кунам барои шумо осонак ба мазза резонакай духтаро. Ба мо лозима як пачка сметана 200 грамма, як дона тухм, як қошиқча разрыхлитель, 200 грамм, як пачка маргарин. Орда ба чашм мебинем. Аввал як стакан орд андозен, бо боқимондаша бо ҳамроҳ мекунед. Шакар 10 қошиқ духтаро. Ассалому алейкум, подписчики азизам. Ма имрӯз печеньки мепазем. Барои мода дар кораки сливочное масло, шакар, тухм, қаймоқ, баъд разрыхлитель, ба ози и ордай, ҳозир мо ҳамаша чӣ меандозем. Иҷода духтаро Зайнабҷона ҳавасш кард биё як бор ма гап занам. Гуфтам майли ҳамроҳи ма ёрдам кадистай печенаки осонаке ки гудакорам тайёр карда метавонанд духтаро. Ина бо ҳамроҳи фарзандо тайёр кунед. Духтаракора камтар кор фармонем ки ёд гиранд. Лекинам ҳавас дора иҷа шабай соати 10 шабай духтаро ҳамроҳи Зайнабҷон мо анам печенака тайёр кадистем. Инам хел маргарина бо орд разрыхлитель якҷоя мекунем. Баъд шакарам ҳамроҳ мекунем, сметана ва тухм, хамира мешӯрем. Ҳозир орд камтарай, орд ҳамроҳ мекунем духтаро. Наглаз маълумай, барое ки бисёри баъд ҳамроҳ намекунем ки тестамон бояд мехки биёяд. Ина духтаро бинед. Тунук мекунем. Теста хел писочни бениҳоят бо лаззат омадагиай. Тунуки бадам нашава, беҳад тунук нашава. Камтар 2 миллиметр бояд ҳами ғавси зуоламон бомона. Баъд ба ҳами қолабак фарқ надорад чӣ намуде ки шумо дошта бошен, меша обични ба стаканам ҳамихи кругли бубрен бо шакли гирд. Ман ҳамихел ки қолабак дорам, ҳамаи қолабак дар ҳамаи магазин фурӯхта мешава. Бо хеле лавакош ки хеле необычный мешава, куда интереснее. Қолабак ҳама ҷода ҳастай духтаро. Сердечкашам аст, звёздочкашам астай. Инами намуд ма кардам. Ҳозир бо боқимондаша бо хамирра тунук мекунем. Духовкада дар ҳарорати 180 градус пазен хушрӯ мебиёя. Болоша тухм, зарди сафеди якҷоя кадагиё. Тухмам хел ба шотка мешакен, баъд бо вилка нақш мегузорен ки ҳами болош узор шава. Духтаро инам хел осонакай. Равған ҳичи намешакин далист, бе ягончи хушрӯ мепаза ҷудо меша, барое ки писочнияй дар кор нестай такжда ягончи коғаз мондан, ягон тефлонови бумага ҳичи дар кор нестай. Худаш ҷудо мешава. Як хоҳарак савол додан дар бисквити пироги пухтагӣ намечаспа. Не, ма ҳичи намекунам, ҳатто равғанам накардам. Бисквит ҳам хел хушрӯ ҷудо мешава. Ҳама вақт духтаро бисквита дар ҳарорати 180 градус пазена писочни тестарам. Баланда намонед. ҳоли секретҳои бисквит бисёр хали дар видеои пешина гуфтагиям ки барои чӣ аймо дарунаш хамир мебиёя, барои чӣ паст мешава. Аз сабаби орд кам андохтан мешава, аз сабаби духовкара тез кушодан мешава паст. Барои ки хушрӯ напухта хом мекушоен ва паст меша. Баъд баланд мемонен, дарунаш хушрӯ намепаза духтаро. Ҳама вақт 180 дамонен бисквитам. камтар мехостум дар видео суҳбат кунам, лекин дарози бад меша духтаро. Мехоҳам ки ягон савол дошта бошен, дар видео тиен ягон рӯз видео алоҳида меша, ҳамаи саволотонда ман ҷавоб метиҳам духтаро. Саломат бошен ки бо мо ҳастен. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша, дар куҷое набошен то наворҳои оянда.